Азиз деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзо 26 июли 2026 дар себи боғи себи ниҳолҳои интенсивии бародаромон Фаридон. Акун бинед ки Golden Rangers чӣ хел мебандад. Ниҳолҳои ин зард себи зард аст ку ширини бомаза. Ина бинед. Ҳар як себ 30 кило бор дорад. Имсол бениҳоят сахт абрезка кардааст Фаридон. Ман мебинам ки сахт абрезка кардааст ва ба ҳаминам нигоҳ накарда ҳозир мегӯяд ки ҳамин рӯз пагоҳ себҳоро нимашро канда мепартояд барои калон шудан хушсифат шудан мегӯяд ними ҳамин себҳоро канда дар замин мепартоям. дӯстони азиз, ман доим ба шумо маслиҳат метиҳам ки агар боғ карданӣ бошад интенсиви супер интенсиви мани пайвандҳои ҳаминсолааш анамҷа бо голден кардагӣ бо аз ҳамин зарди худаш гирифта дар ҳаминҷа пайваст кардааст дар себҳое ки нодуруст баромадан ҳамон себҳоро пайванд кардааст. Ман ана вай себҳоро низ дигар мекунад соли оянда. Вай себҳо ҳам он қадар пул нашудан ин пайвандашро бинед. Дидед? Анами ҷавоно ҳамаш пайванд, ҳамаш гирифтагӣ аст. Анаку мебинем себро. Ман як моҳ пас биём вақте пухтани ин себ тиллогӣ шуданашро ба шумо навор гирам. Ана дӯстони ман акун ба Фаридун чӣ мегем? Барори кор мегем худо баракаташа диҳад. Ина бинед. Такрор мекунам суперинтенсивӣ, яъне ки бисёр шинондагӣ аст, шиддатнок шинондагӣ аст, яъне дар ҳар як метр. Ман мебахшед ин 3 метр не 3.5 метр не 4 метр будааст. Акун 25 зарби 100 кунед 2500 дона себ меравад. Аз 2500 дона себ шумо 20 килоӣ гиред, 30 килоӣ. 30 кило бемалол метиҳад. 60 тонна. бинед. Чашми одам роҳат мекунад, а? Ина бинед. боз як ҷоша нишон диҳам бинед. Чӣ хел хушрӯбастагӣ ина бинед. Убоки калониша бинед. Ина бинед. Инҷоро бинед чӣ хел бастагӣ аст. Ина бинед. мехоҳам наворро қатъ кунам, лекин шумо ба гумонам мехоҳед ки бисёртар нишон диҳам то чашмони шумо роҳат кунад. бинед. албатта ин себ 5 сум намеравад, қимат меравад. Ман 5 суми ҳисоб кардам. 60 тонна аз як гектар 5 суми. Лекин худо медонад ки ина 5 сум равад ин себ. Инашо бо гардонаш себ дигар хел будааст. боз пайванд кардааст. Дидед? Мана пайвандҳои ҷавон дар кундаҳо пайванд кардааст. Баҳор искана пайванд кардагӣ. Аллакай хадра кашидагӣ соли дигар аллакай мева медиҳад. Ин тарафаш меравем боз ҳамон себи Golden Rangers. Delicious не Golden Rangers. Ханам хел. дӯстони азизи ман наворро дарозтар кардам ки чашмони шумо роҳат кунад. Такрор мекунам. байни дарахтҳо 1 метр, байни қатор 4 метр бо оби қатрагӣ об метиҳад. поязадагӣ ва 3-4 қатор сим ҳаст дар боло. Дар сим мебандад ва бориши шиддатнок мекунад. бориши бераҳмона мекунад. дар паноҳи худо бошед. хай ёд метиҳем. оста халқи мо ҳам ёд мегирад. мана ёд гирифта истодем ку. худо нигаҳбони ҳар яки шумо бошад. хай кун маъқул бошад я лайк монед, набошад агар намонедам мешавад. шумо ҳозир лайк мони қин шудагааст ку.